Yeah. Xurik. Emyogen. Mavete. اشتهي صوتي موسيقي از استوديو فريندز جروب برودكشن. Напрсай дигаро биё худат бина волма барафтанат канда бурди ай баданам немиҷона эйди чашми гиронма то кая ба ҷо мекунам дила ҳар шаб ток мезанам вақте набошида барам ма бади чашмои тарам баргаштанта интизорум мега дига зангам назан хурше дига наги корум оҳанги дили зорум то ба ки ҷоҳое расид я вақто орзушма бидам май ҷудо шави метарсид ду я вақто орзу мекасаша монда рӯи китво мегуфт мо ҷудо намешем да ёдум аз шаби борон ки чӣ хеда таги падез нишон медод дӯстдори шабател ҳар рӯз гап задамон буд то соати сеиша боли чашмоша мепӯшад аксари ӯ тар мешава шабиш ба нолау фиғон дониста ки саҳар меша парки фирдавсӣ мерава қати ман хидиш то қадилрабо арзанда нести дига нарезон ашкота напрс мерона аволи мара донистае барм рафти тозаки чашмои тара наёр мисол гузаштара чизе бидамаш нобучид бади рафтани давои дил яговари дучид хандаи ты маҷбурӣ шид бади шавҳар кардани доли отат пушаймона ки чи бадаман надодуд зиндагӣ задайда ҷонуд хонаи хиштоманда мехоҳӣ да пешуд бошум дарди дил бикунӣ мада сарта бумонида ки ту мехоҳӣ ранги гузашта гирья кунӣ мақоҳ кунум ай параи рӯи ту ашка ота тариф кард ҷураша ки бачаи хуб дора дара маҷбурӣ ба шавҳар додан ҷудо кардан ора да ишқи мосуму мола отаву очай ту қуш кард ваъдаи дамат оташа отаи ту фаромӯш кард дунё номардӣ шакар мерона танте ба тақдир айби отаву очат буд на ин ки айби тақдир